ҳар як амал талабот ва ҷавобгариро дорост. аз ҷумла рафтори бемаърифатонаи сарояндагони бесалиқа ву бемазмун нест, зеро офаридани суруду таронаҳои сабуку лаҳҷавӣ кӯстакунандаи меъёрҳои забони давлатӣ ва фарҳанги миллист. мутаассифона имрӯз бо вуҷуди амал кардани неҳудҳои соҳавии танзимкунандаи фаъолияти сарояндаҳо ва ҳунармандон ҳеҷ як асноде наметавонад бо ҷурми хос фаъолияти ғайрикасбӣ ву кӯстасозандаи фарҳанги миллиро аз ҷониби сарояндаҳои кӯчагӣ ба ҷавобгарӣ кашад. дар ин раванд масъулин иброз медоранд ки чунин сарояндаҳо танҳо бо дар назардошти ба даст овардани даромад аз ҷониби кумитаи андоз ба қайд гирифта мешаванд ва ба фаъолият оғоз менамоянд, ҳолон ки додани иҷозат барои фаъолияти онҳо бояд дар ҳамоҳангӣ танҳо дар сурати мутобиқат бояд тасдиқ шавад. касоне ки ба ҳаҷи умра мехоҳанд сафар намоянд ва ё падару модари худро равон кардан мехоҳанд, марҳамат ба ширкати бабоварии Замзам Умра муроҷиат намоед. маълумоти пурра дар бораи ҳаҷ рафтанро дар ватсапи зери экран буда пурсон шавед ва ё дар якум комментария силкаи ютуб-канали Замзам Умра закрепид шудааст. обуна шавед ва ҳаррӯза аз наворҳои онҳо дар бораи ҳаҷ бохабар шавед. масъалаи асосӣ ин аст ки сурудҳои бемазмуну бемантиқ ва амалу ҳаракатҳои бемавриду сохта аз ҷониби аксар сарояндагони кӯчагӣ шунаванда ва бинандаро дар чӣ рӯҳия тарбия мекунад. воқеияти дигар, сарояндаҳои нав ҳатто ҳиссиёти шахсии худро бо садоҳои бадахлоқона дар сурудҳо ҷо медиҳанд. مخلصی آقایون نیستم، گوش نمیکنم. ба шумо сароидани ҳамон нафаро писанд ҳастанд? اگر راستی گفت گویم نه. فرهنگ و وای ما رو پس میزنن. سنت ما همین طور نیست. суруд бояд чӣ гуна бошад? خیلی بامانی باشم، مدنیت داشته باشه، عمفان باشه. سرودی حال آدم را خوب میکنه. هدف چیه؟ هدف اینه که از هنر انسان لذت و تلاوت ببره. با خوب کردن حال انسان ها باعث میشه که جامعه سالمی داشته باشیم. کوچگی شهلا با فکرم با دولت و ممکن بعضی با معقول باشه. مثل حجم نگار سرود می‌سراید. баъзе суруду амалҳое ки аз ҷониби боном сарояндагон ё фаъолони шабакаҳои иҷтимоӣ ба истилоҳ блогерон пешниҳод мегардад, тарғибкунандаи фарҳанги пасти инсонӣ, айшу ишрат, амалу рафтори дорои хусусияти шаҳвонӣ дошта ва дар маҷмӯъ поймолкунандаи фарҳанги азалии миллати кӯҳанбунёди тоҷик мебошад. вақтои охир дар интихоби шеъру мусиқӣ завқ, фаҳмиш ва диди бисёр паст эҳсос мегардад. фарҳангшиносон инро ба гурӯҳи ҳаваскороне рабт медиҳанд ки маҳорату малака ва истеъдоди санъаткорӣ надоранду мехоҳанд дар замони кунунӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ худро намояндаи санъат муаррифӣ созанд. шарму ҳаё ва хислатҳои маънавии инсони комил будан умуман дар вуҷуди чунин ҳаваскорон эҳсос намешавад. аз ин хулоса мегардад ки ниҳодҳои марбут ба соҳа метавонанд ин равандро ба танзим даронанд, аммо барои ин завқ ва хоҳиш зарур. то андозаи хунукназарӣ нисбат ба масъулият имрӯз боиси фарогир шудани фазо аз ҷониби санъаткорони бесалиқа шудааст ки ба фарҳангу тамаддуни миллати тоҷик таъсири манфӣ мерасонад. қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи фарҳанг ҳамакнун бо таҷдиди назар ва такмилу иловаҳо ин санад бо тасвиб дар таҳрири нав танзимкунандаи фаъолияти сарояндаҳо ё худ ҳаваскорону ҳунармандон хоҳад буд, аммо инро ҳам вақт нишон медиҳад. фахриддин муҳаммадюсуф, Баҳодур Қурбонзода, ахбор.